маблағҳои худро бо самараи бештар идора кардан мехоҳед? Барои корти лаҳза дар сомонаи lahza.megafon.tj дархост гузоред ё омада онро дар худи идораи Мегафон Тоҷикистон дастрас намоед. Ана акнун шумо дурандаи комёби корти кобрендинги лаҳза аз ҳумо ва Мегафон Тоҷикистон гардидед. Бо ёрии он шумо метавонед қарзҳоро осон ба даст оред. интиқолҳои пулиро аз Русия қабул намоед. Онро ба ҳамёни замимаи Мегафон Лайв ё ҳумо онлайн пайваст кунед ва ҳамаи афзалиятҳоро бо роҳи боз ҳам дастрас истифода баред. ҳангоми анҷоми пардохт бо корт тавассути замимаи Мегафон Лайв ба шумо дар доираи барномаи раҳмат қолҳо туҳфа мегарданд. корти лаҳза аз Мегафон Тоҷикистон ва ҳумо. маблағҳоро бо самар идора намо. дуруд ба шумо бинандагони гиромӣ. барномаи ғайринавбатии футболи Осиёро манзури шумо мегардонем. чаро ғайринавбатӣ? Зеро ки бозиҳои Лигаи чемпионҳо идома доранд ва мо зарур шуморидем ки то анҷоми он ду барномаи футболи Осиёро дар як ҳафта манзури шумо гардонем. тавре хабар дода будем бозиҳои Лигаи чемпионҳо дар ғарби Осиё дар як кишвар Қатар идома доранд ва бозиҳои даври сеюми гурӯҳи С ва Д ба анҷом расиданд. Сараввал ба гурӯҳи С таваҷҷӯҳ мекунем. клуби футболи Персеполиси Эрон дар ин давр ат-Таъовуни шаҳри Бурайдаи Арабистони Саудиро ба мағлубият дучор кард. дастаи Персеполиси Эрон ва Таъовуни Арабистони Саудӣ дар варзишгоҳи Education City Stadium-и шаҳри Ар-Район бозии худро барпо карданд. хуб тавре мебинем дар ин ҷо ҳам ҳама қоидаҳои пешгирӣ аз COVID-19 дида мешаванд ва футболбозони ин ҷо ат-Таъовун дар аввалин лаҳзаҳо бисёр фишорро ба сои дарвозаи дастаи Персеполис зиёд карданд, вале Ҳомид Лак тавонист ки ин зарбаҳоро баргардонад. дарвозабони дастаи Персеполис ҳоло бубинед боз дар ин ҷо ҳуҷуми хеле хатарноки футболбозони дастаи ат-Таъовун аст, аммо дарвозабон бисёр маҳорати олӣ дорад ва тавонист ки ин зарбаҳоро бартараф кунад. ҳоло боз ҳуҷуми футболбозони ин навбат дастаи Персеполис ва персеполисиҳо яке аз имкониятҳои хуби худро пайдо карданд барои кушодани ҳисоб ва онро истифода бурданд. ин дар ҳамин ҳоле ки ҳоло мо шумо мебинем ба амал омад ва дар дақиқаи 83 Холидзода тӯбро вориди дарвозаи ат-Таъовун кард. ҳисоби 1-0 Персеполисро ба сои ғалаба мебурд. то ин дам Персеполис дар вохӯриҳои печида танҳо як натиҷаи мусовӣ дошт ва ин ғалаба барои ин даста хеле муҳим буд. аз ин пеш ин дастаҳо вохӯрӣ анҷом надода буданд ва ин вохӯрии аввалини ат-Таъовун бо Персеполис буд. баъди ин ғалаба Персеполис ба зинаи сеюм баромад. дар бозии дуввуми гурӯҳи С чемпиони Қатар аз-Зуҳайл бо Аш-Шарҷаи Амороти Муттаҳидаи Араб нерӯ санҷид. соҳибони майдон тамоми имкониятро истифода бурданд ки ғалаба ба даст оварда соҳиби 3 имтиёз шаванд. ин ба онҳо муваффақ шуд. дар ҳайати дастаи аз-Зуҳайли Қатар бозӣ кардани Алмазалӣ яке аз беҳтарин бозигарони соли 2019 Осиё ин маънои онро дошт ки ин даста метавонад дар баробари Аш-Шарҷаи Амороти Муттаҳидаи Араб бозии хуб нишон диҳад. сурхпӯшони дастаи аз-Зуҳайл яке аз ҳуҷумҳои хеле моҳиронаи худро барпо карданд ва дар дақиқаи 41 маҳз Алмазалие ки мо дар борааш гуфтем ҳисобро боз кард. дуду ин ҷо ҳоло як бори дигар мебинем Алмазалӣ бале капитани даста ҳаст. ҳоло ин ҳуҷуми хеле моҳиронаро дуду бо як резапартофти худ муҳофизатгаронро дар қафо гузаронид, аммо Алмазалӣ ки маҳораташ хеле олӣ аст тавонист ҳисобро кушояд ва футболбозони дастаи аз-Зуҳайл ба сафи пеш баромаданд. дар ин бозиҳо Отабек Шукуров аз дастаи Ал-Шарҷа корти зард гирифт, вале дар дақиқаи 51 Рамин Ризоён як тӯби дигарро ба самар расонид. ин ҳолатро ҳоло бубинед аз зарбаи стандартӣ аз болои сари девори муҳофиз дарвозабон ҳам ин ҷо коре карда натавонист ва Одил Ал-Ҳусейнӣ пеши роҳи ин тӯбро нагирифт. дар мавриди дигар ба дарвозаи дастаи аз-Зуҳайл зарбаи ҷаримавии 11 метра таъин карда шуд ва онро Игор Коронадо ба самар расонид ва бозиро 2-1 кард ва натиҷаи ин бозӣ аз-Зуҳайлро ба гирифтани 3 имтиёз мушарраф гардонид. дар натиҷа аз-Зуҳайл ба зинаи дуюм бо 6 имтиёз баромад. ат-Таъовун дар зинаи аввал аст, аз-Зуҳайл дар зинаи дуввум.
дар гурӯҳи охирини ғарби осиё д дастаи асади қатар бо ҷамъи ситораҳояш бо дастаи алайни амороти муттаҳидаи араб дар варзишгоҳи шайх ҷосим бин ҳамад вориди майдон гардид. ин вохӯрӣ ба яке аз бозиҳои зебои пургол табдил ёфт. ба ҳамлагари асад бағдод бунёдҷаҳ муяссар гардид ки 2 тӯб занад. дар маҷмӯъ футболбозони асад дар ин вохӯрӣ ба дарвозаҳо 4 тӯб заданд, аммо бозӣ бо натиҷаи 3-3 хотима ёфт. чаро? тамошо мекунем. ин яке аз бозиҳои аз ҳама серголтарини ин давр буд ва маҳз дастаи алайни амороти муттаҳидаи араб ки ин ҳам яке аз дастаҳои пурқуввати осиё аст. ҳоло ба мо хаберо нишон медиҳанд ки сармураббии дастаи асади қатар аст ва ҳоло ҳам дар ин ҷо фаъолияти худро идома медиҳад ва маҳз футболбозони дастаи алайн ниҳоят барвақт дар дақиқаи панҷум бо зарбаи коҷолаба ҳисобро боз мекунанд. дар такрор ҳам дидан мумкин аст ки инҳо чӣ гуна як бозигузории зебо карданд, аммо дере нагузашта дар дақиқаи 35 Акрам Афиф ҳисобро баробар мекунад аз дастаи Асад. Тхехи тӯби хубро партохт аз канори рости майдон. ҳоло ин Акрам Афиф аст, шакли таҷлили ин тӯбе ки мо дидем. Бисёр тӯбҳо зуд зада мешуданд. баъди 4 дақиқа боз Бовурҷон Исламхан аз дур як зарбаи ниҳоят моҳирона зад ва дар натиҷа дарвозабони дастаи Асади Қатар натавонист пеши роҳи ин зарбаро бигирад. ҳоло бори дигар бинед Саъд Ашиб хеле қафо монд. ба ин нигоҳ накарда футболбозони дастаи Асади Қатар кори худро карданд. дақиқаи 55 аст. Санти Касорла боз як тӯби дигарро зад. ҳисоб баробар шуд 2-2. дар ҳоле ки ҳисоб баробар шуд, бисёр ҳуҷумҳои пай дар пайи Асад ба анҷом расид ва бағдод бунёдҷоҳ дар ин ҷо тавонист як тӯби дигарро ба самар расонад ва дастаи Асадро ба сафи пеш барорад. вале як зарбаи дигаре ки аз ҷониби футболбозони дастаи алайн зада шуд, бо кӯмаки Буалем Хухи ин тӯб вориди дарвоза гардид, яъне худгол аст ки натиҷаи баробариро бар ҷой гузошт. дар мадори бозиҳои гурӯҳи Д боз як дастаи Арабистони Саудӣ Ан-Наср бо дастаи сипоҳони Эрон қувва озмуд. агар дар гурӯҳи С Персиполиси Эрон дар муқобили Ат-Таовуни Саудӣ пирӯз омада бошад, пас дар ин вохӯрӣ баръакс футболбозони Ан-Наср ба бохти Таовун бо ғалаба ҷавоб гардониданд. агар дар ёд дошта бошед, солҳои қаблӣ бозиҳои дастаҳои Эрон бо Арабистони Саудӣ дар майдонҳои бетараф сурат мегирифтанд. ин навбат ҳам бозиҳо дар Қатар гузашта истоданд ва ҳама дастаҳо дар шароити баробару яксон қарор доранд. бозии худро дастаҳои сипоҳон ва Ан-Наср дар варзишгоҳи Ҷосим бин Ҳамад баргузор карданд. хуб ҳарорати ҳаво ҳам баланд буд, 30 дараҷа, ва барои футболбозон шояд ин он қадар гуворон набуд, аммо ин ҷо ҳам футболбозони дастаи Ан-Насри Ар-Риёз бисёр хуб бозӣ карданд ва Ҳамдуллоҳ дар ин рӯз беҳтарин бозингар шуморида шуд, капитани дастаи Ан-Наср, ва аз паси хуби Мартинес дар дақиқаи 29 ҳисобро боз кард. ҳоло бубинед ин ҷо ҳолати стандартиро чӣ гуна футболбозони дастаи Ан-Наср иҷро мекунанд. аз байни ин қадар муҳофизатгарон чунин тӯбро ба самар расонидан душвор буд, вале имкон ёфтанд бозигарони дастаи Ан-Наср ва дар ин маврид сипоҳон ҳам гуфтам мумкин танҳо дар ҳолати хатти дифоъро мустаҳкам кардан меистод ва кӯшишҳои зиёде мекард, вале муҳофизатгарон боз як хатои дигарро содир карданд ва дар дақиқаи 48 бори дигар Ҳамдуллоҳ ин навбат аз паси хуби Алғанам, шояд ин ҷо хатогии дарвозабон буд, вале хатогии Пайём Ниёзманд, ва дар натиҷа ҳисоб 2-0 шуд. футболбозони дастаи Ан-Наср бозии хеле зебои худро бо ғалаба анҷом доданд. пештар ин дастаҳо бозӣ карда буданд. 5 бози ғалаба бар ҷониби дастаи сипоҳон буд, 4-0, ва ин рӯз бошад онҳо ба бохт рӯбарӯ шуданд ва як маротиба Ан-Насри Ар-Риёз ҳам тавонист ҳисобро ба нафъи худ анҷом диҳад. сипоҳони Эрон ҳам дар мавриди дигар имкониятҳои хуби тӯбзанӣ доштанд. ҳоло ин ҷо як ҳолати дигарро мо мебинем ки футболбозони ин даста метавонистанд ҳисобро боз аз нав гуфтам мумкин ки тағйир диҳанд, аммо иҷро карданаш барои онҳо душвор буд. 2-0 Ан-Наср дар ин бозӣ ғалаба мекунад.
имрӯз дар гурӯҳҳои А ва Б даври чорумии мусобиқот идома меёбад. Ашшурта дар бозии баргашт бо Ал-Аҳли Саудӣ, дар гурӯҳи Б Пахтакори Тошканд бори дигар бо Ал-Ҳилоли Саудӣ ва шаҳри худрӯ бо Шабоб Ал-Аҳли Дубай вориди сабқат мешаванд. акнун ба навигариҳои футболи Тоҷикистон мегузарем. ғалабаи дастаи Регари-ТадАз дар бозии сафариаш дар доираи бозиҳои чорякниҳоии ҷоми Тоҷикистон бар Локомотив Помир солҳои зиёдеро бар ҷой гузошт. Регар-ТадАз ки ба таҳхонаи ҷадвали мусобиқоти Лигаи олӣ поён рафт, бозии худро дигар намуд. дар ҳайати даста пайдо шудани Шавкати Ҳотам ба дили мухлисони чемпиони ҳафткарата умеди шодӣ мекорад. Футболбозони дастаи Локомотив Помир ва Регар-ТадАз дар ин вохӯрӣ он маҳорате ки буд барои мухлисоне ки аз телевизион ин гузоришро тамошо карданд нишон доданд ва дар ин ҷо ба маврид гуфтанд ки футболбозони дастаи маҳз Регари-ТадАз аввалин шуда ба кушодани ҳисоб даст ёфтанд. Шавкати Ҳотам дар дақиқаи 14 аллакай меҳмононро ба сафи пеш баровард. ҳарчанд дастаи Локомотив Помир бозиҳои худро дар варзишгоҳи нефтяне ки ноҳияи Рӯдакӣ мегузаронад, ин ҳам боиси он аст ки ин варзишгоҳ сабзааш сунъӣ нест, табиӣ аст ва ин муфид аст. ва бубинед Шавкати Ҳотам бо як гузариш хеле хуб муҳофизатгаронро дар хатар гузошт. бори дигар ин туби зебо ки ҳаст такроран нишон дода мешавад. Маҳмадиев ин ҷо партофти хубро анҷом дод. аммо Имомалӣ Аҳмадхон дере нагузашта як ҳуҷуми дурударози дастаи Локомотив Помирро бо гол ҷамъбаст кард. ҳоло ин ҳолатро мебинед, муҳофизатгарон дар ин ҷо бинед муҳофизатгар аз пой афтод ва ин барои Имомалӣ Аҳмадхон шароити мусоидро фароҳам овард барои тӯбро нигоҳ доштан, истодан ва баъд зарба задан. ҳоло бори дигар Ҷонибек Шарипов тӯбро ба Имомалӣ мепартияд ва Имомалӣ рӯ барои дарвозабон бо як зарбаи сахт тӯбро ворид дарвоза мекунад. ба як маънӣ футболбозони дастаи Локомотив Помир тавонистанд ки риштаи бозиро ба дасти худ гиранд. ин навбат Ҷонибек Шарипов худаш дар дақиқаи 34 боз дастаи Локомотив Помирро ба сафи пеш баровард. бисёр ҳам як голи зебо он боре дар бозии дастаи Кӯктош ҳам маҳз ҳамин гуна голашро мо дида будем ки ба дарвозаи дастаи Кӯктош зада буд. ҳоло бошад ин навбат ба дастаи Регар гол зад дар бозие ки тақдири ҷом ҳал мешуд. дере нагузашта дар дақиқаи 59 бори дигар Шавкати Ҳотам ки чанд муддат дар бозиҳои футбол набуду баргашт ба бозиҳои футбол. ҳоло ҳам он маҳорати задани голҳояшро фаромӯш накардааст ва ин тӯби дуюми дастаи Регар-ТадАзро зад. сипас дар дақиқаи 63 баъди 4 дақиқа бори дигар нишон дод ки ӯ имрӯз дар ин вохӯрӣ қаҳрамон аст. ҳоло бубинед бори дигар ин зарбае ҳаст ки дар дақиқаи 63 Шавкати Ҳотам зад ва тӯб вориди дарвоза гардид. дар дақиқаҳои охир ин вохӯрӣ ин амн голи сеюм аст ва дар охири ин вохӯрӣ боз дар дақиқаи 92 футболбозони дастаи Регари-ТадАз тавассути голи Иброҳим Зокиров голи навбатиро заданд ва натиҷаи бозии байни дастаҳои Истиқлол ва ҳамчунин Равшан баръакс Равшан Истиқлолро дар ин ҷо ҳосил карданд 4-2, ин ҷо 2-4 ва Регари-ТадАз ба бозиҳои минбаъда ба бозиҳои нимниҳоӣ рохат гирифт ва агар ҳамин гуна бозӣ кунад дастаи Регари-ТадАз метавонад ки боз ҳам дар муқобили дигар дастаҳо корномаи хубе нишон диҳад. дар бозии дигари рӯз футболбозони ноҳияи Рӯдакӣ ба вохӯрӣ бо дастаи Истаравшан ба Истаравшан омаданд. Кӯктош ки дар бозии марҳилаи аввал дар ин майдон бо натиҷаи 3-0 ғалаба карда буд, умед дошт ки ба осонӣ пирӯзиро ба даст меорад, аммо ин тавр нашуд. Кӯктош тавре гуфтем фикр мекард ки ба осонӣ дар ин вохӯрӣ ғалаба хоҳад кард, аммо футболбозони ҳарду даста натавонистанд ки дар қисмҳои якуму дуюм ба кушодани ҳисоб ноил шаванд, вале дар дақиқаи 103 Набиҷон Раупов бисёр як ҳолати хуберо ки капитани дастаи Истаравшан Илҳом Баротов ба иҷро расонид, ин зарбаи стандартиро бо зарбаи ниҳоят хуб аз байни муҳофизатгарони зиёд тӯбро ворид дарвоза кунад. Қурбоналӣ Бобоев ҳам ин тӯбе ки сар дод он қадар тӯби
душвор набуд доштанаш, аммо Қурбоналӣ Бобоев ин тӯбро аз дарвозааш гирифт. Вале футболбозони дастаи Кӯктош дар дақиқаи 115-ум 2 дақиқа баъд аз голи аввал тавассути Мбеке Себатчо Дуедони ҳисобро баробар карданд. Ин футболбоз баъди ба дастаи Кӯктош омаданаш тӯбҳоро мезанад ва баъдан худи ҳамин Дуедони аввалин шуда зарбаи пеналтиро ба самар расонид. Бубинед 0-1. Илҳом Баротов ҳам зарбаи задааш бисёр сахт нишонрас буд ва узви дастаи мунтахиби Тоҷикистон дарвозабони дастаи Кӯктош Қурбоналӣ Бобоев ин тӯбҳоро гирифта натавонист. Дар натиҷа Далер Ёдгоров ҳам ҳисобро боз тағйир дод. Хуб якбора ин зарбаи пеналтиро мебинем. 1-2 ба назди тӯб Саид Достон Фозилов омад. 2-2 баъдан Муҳаммад Шарифи Саидхоҷа ҳоло меояд. Дар дарвоза Беҳрӯз Хайриев буд аз дастаи Истарафшан. Хуб аз рӯи фарзие ки барномаи 90 дақиқа мекунад Беҳрӯз Хайриев ба ҳайси беҳтарин дарвозабон ҳамчунин шинохта шуд. Ҳоло Муҳаммад Шарифи Саидхоҷа ҳам тӯби худ навбати худро бо гол анҷом дод. баъдан Отабек Каримов зарбаи Отабек Каримов ҳам ором ба дарвоза ворид шуд ва наздик ҳам набуд дарвозабон ки ин тӯбро ақаллан бо дасташ расад. Хуб Собирҷон Қолматов ҳамин ҳоло нафаре ки хато мезанад ва Беҳрӯз Хайриев бо пойҳояш ин тӯбро бармегардонад. Бисёр хуб буд ва баъдан худи Беҳрӯз Хайриев ба задани зарбаи пеналти меояд ва дарвозабон Бобоевро фиреб медиҳад. 4-3 дастаи Истарафшан ба сави пеш мебарояд. Ҳикматулло Расулов аз ин ҳолате ҳаст хуб истифода мебарад. Бозингари қобилиятнок. Хуб бубинед ҳарчанд Беҳрӯз Хайриев самти парвозро дид вале зарба сахт буд. Ин зарбаи охирин аст. Салам Ашуромадов ва агар ӯ гол мезад бозӣ тамом буд ва ӯ ҳамин корро кард. Гол ва бо ҳисоби 5-4 аз натиҷаи пеналти дастаи Истарафшан ба бозиҳои нимниҳоӣ рохат гирифт. ба ҳамин тартиб дар бозии нимниҳоии ҷоми Тоҷикистон дастаи Равшан бо Регар-ТадАз ва Хатлон бо Истарафшан рӯзҳои 22 ва 23 сентябр қувва месанҷанд. моро боз ҳам бозиҳои ҷолиб дар пешанд. акун таваҷҷӯҳи шуморо ба чемпионати ҳамсоякишвари мо Ӯзбекистон ҷалб мекунем. имрӯз бозиҳои даври 15-ум ба анҷом мерасанд. як рӯз пеш дастаи Эҳсони Панҷшанбе Навбаҳор бо дастаи Локомотиви шаҳри Тошканд дар сафар бозӣ анҷом дод ва футболбози тоҷик дар он 90 дақиқа дар майдон ҳунарнамоӣ кард. наворҳои ин вохӯриро пешкаши шумо мегардонем. футболбозони дастаи Локомотив бозиҳои хонагии худро дар варзишгоҳи ҳамноми худ дастаи Локомотиви шаҳри Тошканд баргузор мекунанд ва дар муқобили дастаи Навбаҳор ҳам онҳо дар ин варзишгоҳ бозии худро барпо карданд ва ҳоло онҳо бо пироҳанҳои сафед ва бисёр лаҳзаҳои хатарноки голзаниро дар ин вохӯрӣ ба вуҷуд оварданд. зарбаҳои пай дар пайро дарвозабони дастаи Навбаҳор Юсупов бартараф мекард ва ин зарбаи ниҳоят хуби Эҳсони Панҷшанбе аст. Эҳсони Панҷшанбе дар ин бозӣ таҳти рақами 4 ба майдон баромад ва зарбаи хубро ҳам зад вале дарвозабон онро баргардонид. яке аз зарбаҳои дигарро Турғунбоев ҳоло дар ин ҷо бубинед бисёр моҳирона зарба зад, аммо Ильёсов дарвозабони дастаи Локомотив аз худ маҳорати хуб нишон дод. вале мутаассифона дар дақиқаи 65-ум Улмасалиев тавонист ки Авазбек Улмасалиев тавонист ки як голе занад ки ин бо айби дарвозабон ҳам гуфтан мумкин аст, чунки Юсупов тӯбро баъди доштанаш аз зери пояш ба дарвоза сар дод ва боз футболбозони соҳибони майдон дастаи Локомотив чандин лаҳзаҳои қуллаи голзаниро ба вуҷуд оварданд. Эҳсони Панҷшанбе буд ки пушту пой як партофти зеборо анҷом дод. Бинед ин ҷо хеле моҳирона, аммо зарбаи ҳамдасташ хато буд. боз футболбозони дастаи Локомотив боз Юсупов дарвозабони дастаи Навбаҳор дар қаҳрамони ин лаҳзаҳои экранҳо ҳастанд ки тавонистанд бисёр лаҳзаҳои хубро бартараф намоянд. дар ин баробар дирӯз вохӯрии байни дастаҳои Машъал бо Бунёдкор 1-2 ва Қӯқанд 1912 бо Металлурги Бекобод 0-2 бо ғалабаи меҳмонон ҷамъбаст гардиданд. имрӯз дар поёни даври 15-ум бозии байни дастаҳои Сурхон Қиҷилқум ва АГМК Сухдиён барпо мегардад. ба ҷадвали мусобиқа таваҷҷӯҳ кунед.
дар бозиҳои чемпионати футболи чин шоми дурӯз бозиҳои даври 11-ум дар гурӯҳи Б хотима ёфтанд. Бозиҳои ин давр дар гурӯҳи А 3 рӯз пеш натиҷагарӣ шуда буданд ва дар барномаи гузашта мо дар ин бора ба шумо ҳарф задем. ҳоло натиҷаи рақобатҳои гурӯҳи А манзури шумо мегардад. пешсафи гурӯҳ Шанхай Сипк дар сафар дар баробари дастаи Уханзал ки дар зинаи чоруми гурӯҳ мавқеъ дошта буд қувва санҷид. ду партоби головари Оскар Шанхайро ба пирӯзӣ расонид. ба дидани лаҳзаҳои ин бозӣ меравем. футболбозони дастаи Ухан дар майдони худашон дар Сужоу Олимпик спорт центр ин бозиро баргузор карданд. Ле Жангро мо дидем, довари ин вохӯрӣ буд. Бисёр лаҳзаҳои ҷолиби бозиро дар ин вохӯрӣ мушоҳида кардем. Футболбозони дастаи Шанхай Сипк ҳоло бо пироҳанҳои сафед бозӣ мекунанд. Бисёр дар назди дарвоза хатари зиёд эҷод карданд. Агар маҳорати фардӣ чун Ю Донг дарвозабони дастаи Уханзал намебуд, инҷо ҳисоб калон мешуд, вале ба ҳар нав дар дақиқаи 59 Марко Арнаутович аз паси хуби Оскар тӯбро ворид дарвоза кард. Дар дақиқаи 59 ҳисоб 1-0 футболбозони дастаи Шанхай Сипк ба сафи пеш баромаданд ва сипас боз Аурон Муй боз як партофти хуби Оскарро бо гол анҷом дод ва дар натиҷа футболбозони дастаи Шанхай бо ҳисоби 2-0 дар сафи пеш буданд ва имкон доданд ки дар дақиқаи 80 Эди Гнаоре як тӯбро ба самар расонад. 2-1 ва боз соҳибони майдон Уханзал имконияти дигари голзанӣ ҳам дошт, аммо бенатиҷа 2-1 Шанхай дар сафар ба ғалаба ноил шуд. дар гурӯҳ соҳиби ҷои дуввум Бейсин Гоан бо Хебе Чайна дар як вохӯрии ниҳоят ҷолиб натиҷаи баробарии 3-3-ро бар ҷой гузоштанд. Тензю Хуанхай дар майдонаш аз Чунсин Лифан бо ҳисоби 3-0 мағлуб шуд. ҷадвали гурӯҳ чунин шакл гирифтааст. дар мусобиқоти К-лигаи Кореяи Ҷанубӣ дар даври 21-ум пешсафон Улсан Hyundai бо Чонбук Hyundai Motors дар сафар нерӯ санҷид. Ин дастаҳоро 5 имтиёз аз ҳам ҷудо мекард. Чонбуки зинаи дуввум бартарии майдонашро истифода бурда фарқи холҳояшро ба 2 адад расонид. варзишгоҳи Чонжу World Cup ин бозиро қабул кард ва пешсаф имрӯз ба дидори дастаи Чонбук Hyundai Motors омад. Улсан Hyundai ба ҳар нав Улсан Hyundai ҳарчанд дар зинаи аввал аст, аммо фарқи холҳо он қадар зиёд нестанд ва дар ин бозӣ соҳибони майдон бисёр ҳунари хуб нишон доданд ва бисёр бозии хубро ҳам пайгирӣ карданду дар дақиқаи дуюм аллакай ба задани гол муваффақ шуданд. Моду Барро ҳоло бинед партофти хуби Чихол Сунро ба сӯи дарвоза зад. Хосе Мораисро дидем, сармураббии дастаи Чонбук Hyundai Motors ки бисёр ҳам дар ин рӯз табъаш болида буд, вале Улсан Hyundai ҳам ором намеистод. бисёр лаҳзаҳои қуллаи голзаниро футболбозони ин даста ба вуҷуд меоварданд. ҳоло яке аз ин ҳуҷумҳо ҳаст ва бубинед дарвозабон бисёр Бум Кёнг Сонг бо як душворӣ ин зарбаро бармегардонад. Боз як зарбаи дигар ва боз аз гол инҷо эми нигоҳ доштани дарвоза мумкин набуд, вале дарвозабон Бум Кёнг Сонг қаҳрамонӣ кард ва ин ҳолатро ҳам бартараф намуд. соҳибони майдон чӣ? соҳибони майдон ҳам дар нимаи дуюми бозӣ боз ҳам ҳуҷумҳои худро бештар карданд. ҳоло яке аз ҳуҷумҳои футболбозони ин дастаро мебинем ки бо гол анҷом ёфт. бисёр як Моду Барро ин дафъа агар гол назада бошад инҷо ҳоло ин ҳолатро ба вуҷуд овард ва тавонист тӯбро ба ҳамдастааш Гё Вон Хан диҳад ва ҳан бошад тавонист тӯбро ба дарвозаи холӣ фиристад. 2-0 Улсан Hyundai акун маълум буд ки дар ин ҷо ба мағлубият дучор мешавад, вале футболбозонаш таслим намешуданд. ба ҳуҷум мегузаштанд ва тавонистанд ки як ҳолати хубро ҳам ба вуҷуд оранд. бубинед зарбаи задаи футболбози дастаи Улсан Hyundai ба сутуни дарвоза бархӯрд, вале ин ҷо як хатогӣ содир шуд ва зарбаи пеналти таъин гардид. Ҷуниор Негао ва ин тӯбро ворди дарвоза мекунад. ин дақиқаи 90 буд дӯстони гиромӣ ва ин бозӣ ҳам ҳарчанд 6 дақиқаи дигар давом кард, аммо бо ғалабаи дастаи Чонбук Hyundai Motors ба анҷом расид.
песафро ин даста мағлуб кард. соҳиби ҷои сеюми мусобиқот Санҷу Сангму дар сафар бар Гвангю ғалаба карда дар ҷои худ боқӣ монд. ғалабаи Канвон бар Пусан Парк Айр дар меҳмонӣ ин дастаро ба зинаи шашум баровард. дӯстони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи навбатии футболи Осиёро ба анҷом мерасонем. фикр мекунем ки ин кӯшиши мо барои тарғиби футболи Осиё барои мухлисонамон дар дастрас кардани маълумот аз ин қитъа кӯмаки худро хоҳад расонид. боқӣ сарбаландию пирӯзии шумо орзуи мост. худро эҳтиёт кунед. маблағҳои худро бо самараи бештар идора кардан мехоҳед? барои корти лаҳза дар сомонаи лаҳза.мегафон.tj дархост гузоред ё омода онро дар худи идораи Мегафон Тоҷикистон дастрас намоед. ана акнун шумо дурандаи комёби корти кобрендингии лаҳза аз ҳумо ва Мегафон Тоҷикистон гардидед. бо ёрии он шумо метавонед қарзҳоро осон ба даст оред. интиқолҳои пулиро аз Русия қабул намоед. онро ба ҳамёни замимаи Мегафон Лайв ё ҳумо онлайн пайваст кунед ва ҳамаи афзалиятҳоро бо роҳи бозҳамдастрас истифода баред. ҳангоми анҷоми пардохт бо корт тавассути замимаи Мегафон Лайв ба шумо дар доираи барномаи раҳмат қолҳо тӯҳфа мегарданд. корти лаҳза аз Мегафон Тоҷикистон ва ҳумо маблағҳоро бо самар идора намо.